раҳматуллоҳ зоиров, раиси ҳизби оппозитсионии социал-демократии Тоҷикистон, дар як матлаб дар саҳифааш дар фейсбук бархе тафсилоти боздошти муовинаш Маъмурод Одинаевро нашр кардааст. бино ба фарзияи зоиров, Одинаев ба 4 хато роҳ дода, ки сабаби боздошташ шуд. Якум, телефон доштааст ва аз рӯи сигнали ӯ дастрас намуданд. ман дар бораи телефонаш хабар надоштам. ин беэҳтиётии Маъмурод Одинаев. дуюм, кормандони милитсия ва амният зиёда аз 15 нафар бинои сигналдодаро иҳота карда ва дар давоми 3 соат биноро кӯфтукӯф карданд. зиёда 10 ҳуҷраро аз назар гузаронданд. дар ҷои пинҳоншудаи Маъмурод Одинаев 2 бор буданд, аммо телефон хомӯш нашуд. телефон сабаби дастгир шудани ӯ шуд. сеюм, сабаби дастгир шудани Маъмурод Одинаев муноқишаи ӯ нисбат ба президенти кишвар шуд, ки сабаби хусусӣ дошт. то охирон рӯзҳо барои ман ин фаҳмон набуд. чорум, ин оператсияро созмони амният дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳо аз ҷумла вазорати корҳои дохила амалӣ гардонд. охирон хатогӣ, яъне муноқиша бо президенти кишвар, ин хатогии асосии ӯ буд. Маъмурод Одинаев, муовини раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, тақрибан аз 19 ноябр дар пайи даъваташ ба як гирдиҳамоии эътирозӣ дар маркази шаҳри Душанбе бедарак шуд. сару садоҳое бархоста буд, ки ӯ дастгир гардида таҳти шиканҷа қарор дорад. вале Раҳматуллоҳ Зоиров, раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, рӯзи 4 декабр гуфт, Одинаев ҳангоми кӯшиши боздошташ аз хона фирор кардааст ва ҳоло дар як макон пинҳон шуда табобат мегирад. Зоиров рӯзи 5 декабр хабар дод, ки муовинашро соати 11 дастгир карданд. рӯзи 5 декабр маркази матбуотии прокуратураи генералӣ дар як изҳороти вижа хабар дод, ки Одинаев Маъмурод Шарифович, соли таваллудаш 1962, сокини Ҳисор, бо иттиҳоми авбошӣ ва таҳти зӯроварӣ ва суханҳои қабеҳ нисбат ба намояндагони ҳокимияти давлатӣ дастгир шудааст. Додистонӣ гуфт, Маъмурод Одинаев ҳамроҳи ҳамсари собиқаш ва писараш рӯзи 29 октябр дар саҳни комиссарияти ҳарбии шаҳри Ҳисор ба сабаби ба хидмати ҳарбӣ даъват шудани писараш Одинаев Ҳоҷи Акбар дидаю дониста дар муддати тахминан 30-40 дақиқа тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда, ба огоҳ намудани намояндагони ҳокимияти давлатӣ эътино накарда, ин кирдорҳои ғайриқонунии худро худсарона идома дода, нисбати намояндагони ҳокимияти давлатӣ таҳдид, зӯроварӣ ва суханҳои қабеҳро раво дидааст. Додистонӣ гуфт, нисбат ба Одинаев бар асоси моддаи 237 бо иттиҳоми авбошӣ гурӯҳӣ ва нишон додани муқобилат ба намояндагони давлат парванда оғоз карда, додгоҳи шаҳри Ҳисор рӯзи 7 декабр Одинаевро барои 2 моҳ ба ҳабси пешакӣ гирифт.